ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародаро, ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат куне бародаро. Ина полный комфорт мошино. Занг бизане. Ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Ты документ дошти? Не, документи ма бучидаги. Поли бучидаги бир. Ман кадан хай акай ба хас бишат. Чекар хай минадорим ай. Фили акаки мисол дан фили пасти баланди да бармуна 1000 раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чотка. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза замини фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ҳисор, деҳаи Булбулчашма гуфтагиай. масоҳати заминаш 6 сотиқ замин аст, сарошна фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ. гуфтагиай ки дигар арзон намешавад, яъне ки нархи охирча техпаспорт дорад, документҳои замин ҳамаш 100%. дӯстони азиз, нархи 40 000 сомонӣ. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ҳисор заминхар бошед, бо нархи 40 000 сомонӣ иваз карда мешавад ба ягон мошини майда қади бародаро. рақамҳо барои тамос +7 охириш 1983. марҳамат шербачо, замини фурӯшӣ, яъне ки дар шаҳри Ҳисор 40 000 сомонӣ. масоҳати заминаш 6 сотиқ замин. касоне ки аз шаҳри Ҳисор заминхар бошед, хонакун бошед, ина бо нархи 40 000 сомонӣ сарошна фурӯшӣ марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Гургхурда ва яъне ки пешина Чаманзор гуфтага бародаро. дар хона мебошад бо як калидор, банияи дарунӣ дорад ва нархи хонара 150 000 сомон мега. гирди атрофи хона маҳкам, яъне ки дарвоза надорад. дӯстони азиз, дар хона 6 сотиқ замин, дар наздикияш мактаб, магазин ҳастай. яъне ки дӯстони азиз, дар наздикияш свет об мушкилӣ нест гуфтагиай. светча аз ҳамсоя мекашед миёрин, 150 000 сомонӣ. коробка мебошад бо хишти, яъне ки дарунаш бо хишти пухта бардоштагиай, берунаш бо семенблок. марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо квартираи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар тарафҳои Гипразем, Боробад 93 ноясино, як комнатак дар тагхона, яъне ки сукони этаж, пол подвал қарор дорад. хона дӯстони азиз 30 квадратни метраш, нархиш бошад 150 000 сомонӣ. боз дорем гуфтагай 38 квадратни метрай, нархиш бошад 170 000 сомонӣ. бо ин нархҳо бо савдо мешаванд гуфтагиай.
техпаспорт доранд хонаҳо перегородка, монтажи свет, шкатур, тирезаи берунӣ ва яъне ки тирезаи берун дорад, дари падест, яшкаи пол кардагӣ ҳастад. суроға пушти деҳқонбозор назди бозори вориси Сомон. бари мактаби 91 гуфтагия дӯстони азиз. Марҳамат 170,000 сомонӣ, боз муомилаи хуб ҳам дорад. Датан номери WhatsApp дорад, тариқи номери WhatsApp дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз ва шербачо ки аз ноҳияи дӯстӣ ҳастанд, хона гуфтагӣ бидем. Марҳамат хонаи фурӯшӣ дастсарошӣ бо нархи арзон. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, пешинаи ҷиликул, дар яъне ки деҳаи Чаманистон гуфтагия бардоро. 3 дар хонаи фасони хушудохтагиай ва масоҳати заминаш бениҳоят калон. масоҳати заминаш дӯстони азиз 18 сотиқ замина, нархи хонара 280,000 сомонӣ мега. калидор ҳам дорад бародор. Марҳамат касоне ки аз ноҳияи дӯстӣ хона хар бошед, шербачаҳои ноҳияи дӯстӣ ва совхози Москва тарафҳои миравой. кадме ки бошад дар комментария бинависед шербачо, марам хидм аз ҳамон тарафҳои совхози Москва ҳастам. зинда бошед дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкора дариқ намедон, лайкора мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. раҳмати калон барои дастгирии беҳтарин дон. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, қариби бозори пеши Ҳоҷи Шариф тага, яъне ки аз бозори Ҳоҷи Шариф 2 километр дур мебошад. 3 дар хона ва масоҳати заминаш 5 сотиқ замина, нархи хонара 210,000 сомон мега. дӯстони азиз, маълумоти правдагӣ нест, касоне ки дар шаҳри Бохтар хона дар кор бошад 210,000 сомонӣ, боз камтар савдо дорад. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, як лаҳза яъне ки дар ҳамин ҷо навора стоп мекунем, лайкора мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. касоне ки мошин, хона, ягон техника доред, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шуморо ва мошинҳои шумо дӯстон дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, маҳаллаи Партадил. 4 дар хонаи 7 метра гуфтагия дохтагиай, яъне ки сохтагӣ ҳастад. масоҳати заминаш 5 сотиқ замина, гирди атрофи хона бо символ махкам кардагиай, яъне ки дарвозаам часпондагӣ ҳастад. дӯстони азиз, хонаи беҳтарин евро ремонт кардагӣ, яъне ки ремонтҳои замонавӣ. 4 дар хона дӯстон, 5 сотиқ замин, нархаш 350,000 сомонӣ, боз гуфтагие ки арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 990 90 96 31. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, маҳаллаи Ғайрат гуфтагӣ бардоро. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина, нархи хонара 195,000 сомонӣ мега, боз гуфтагие ки муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки дар комментария нависагӣ буд, гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ ва дарвозаам часпондагӣ ҳастад. нархи хона 195,000 сомониш мега, боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 931 93 90 98 хади. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бустон гуфтагиай ва 4 дар хона мебошад, 5 сотиқ замина, масоҳати заминаш нархша 220,000 сомонӣ мега. дастсарошни фурӯшия бардоро. хона ремонтҳои беҳтарин кардагия, яъне ки барои шарти шароити зиндагӣ кардана ягон камбудӣ ва расход дига намекунӣ. фақат медорои зиндагиро, яъне ки оғоз мекунӣ шербачаҳо
220,000 сомонӣ марҳамат дар шаҳри Ҳисор, 14 хона 5 сотик замин 903 90 33 47 қади муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хона строчно фурӯхта мешавад. Аз стансия тарафи Кӯлоб рафтанда, тарафи чап роҳи Гургхӯрда аз роҳи Калон 1 километр дарун медурӯй, яъне ки давернус дорад гуфтагӣ, сертификати иҷодати сохтмон ҳам дорад. Мондагиша хидат мекунӣ гуфтагӣ 5 дар хона ва 6 сотик заминай. нархи хонара 250,000 сомониш мега. боз гуфтагӣ ки муомилат дорад дӯстон, марҳамат тариқи номерҳои мегафоншон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин даҳумин эълони мо ҳастед дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Бештигирмон. 4 дар хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастай ва масоҳати заминаш 6 сотик заминай. хона коробка мебошад. нархи хонара 150,000 сомониш мега. калидор дорад. марҳамат, рақамҳо барои тамос 034 50 54 54. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. по-братски шербачо лайкоре мезем ва дар канал подписатсия мекунед. аз куҷои хона ё ки замин дар кор бошад дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем, ба шумо кофта пешниҳод мекардем. хайр дӯстон, то видеои оянда худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.